китоби ақидаи таҳовӣ дарси дувум панҷум қадим аст беоғоз ва ҳамеша ҳаст беинтиҳо шашум ҳалок нахоҳад шуд ва несту нопадид нахоҳад гашт ҳафтум ба ҷуз хостаи ӯ чизе рӯй намедиҳад қадим аз номҳои парвардигор ба шумор намеравад мурод аз он инаст ки чизе зоти парвардигорро сабқат накарда ва ӯ ҳамеша ҷовидон ва беинтиҳову фарҷон боқӣ хоҳад монд ин айнан мафҳуми ояти зерӣ мебошад аввал яъне пеш аз ӯ чизе набуда ва охир яъне баъди ӯ чизе нахоҳад кард ва баъди ӯ чизе арзи ҳастӣ нахоҳад кард мебошад паомбар сл ал ал всам ояти мазкурро чунин тавсир намуда яъне ҳалок намешавад ва несту нобуд нахоҳад шуд чуноне ки парвардигор дар таъиди ин маъно фармуд ҳар кӣ рӯи замин аст дастхушии марг ва фаност ва зиндаи абадӣ парвардигори боҷалол ва азамат аст рмо а яъне аллоҳ субҳанаҳу ватаоло ҳар чизеро ки ирода намояд қодиру тавоно мебошад чуноне ки фармуд вале парвардигор ҳар чизе хоҳад мекунад бинобар ин ҳар гоҳ парвардигор кореро бихоҳад анҷом медиҳад агар чанде тамоми махлуқоташонро нахоҳанд ва чун кореро нахоҳанд тамоми махлуқоташ онро анҷом дода наметавонанд ин аст иродаи қавии аллоҳ субҳанаҳу ва таала аз ин рӯҳ ҳар кори нек ё баде ки дар ин олам сар мезанад ҳама ба ирода ва хости ӯ сурат мегирад ва иродаи ӯ ҳаргиз мағлуб ва маҳкум нахоҳад шуд чизеро ки ӯ бихоҳад таҳаққуқ мепазирад ва чизеро ки нахоҳад ба вуқӯъ намепайвандад ҳаштум авҳому гумонҳо ба ӯ намерасад ва фаҳму хиратҳо ӯро дарк нахоҳад кард нуввум касе аз мардум ба ӯ шабеҳу монанд намебошад даҳум зинда аст ҳаргиз нахоҳад мурд ва пояндаву тадбиркунандааст ки ҳаргиз касолату хоб ӯро фаро нагирад албатта касе аз мардум ба василаи илму дониш ба ӯ расида наметавонад аллоҳ фармуд касе бо илми дониш ба зоти ӯ нахоҳад расид бинобар ин тахмину гумонҳо ва тасаввуроту хаёлҳо ба ҳақиқати зоти парвардигор нахоҳад расид ва касе ҳам умқи зоташро нахоҳад донист ҳамчуноне ки касе аз махлуқоташ дар зоту ҳастӣ ва номҳову сифот ва афъолу кирдораш ба ӯ монандӣ надорад ва ӯ зинда аст ки ҳаргиз намемирад аллоҳ таъала фармуд ва бар он зоти зиндае ки ҳаргиз намемирад таваккал ва эътимод кун пояндаву идоракунанда аст ки ҳаргиз ӯ ҳолати пинак фаро нагирад ки ҷойи хоб рафтан ва агар ӯро хоб фаро гирад албатта тамоми қавонин ва низоми олам мутазалзил ва вайрон мегардад ҳамаи ин нуқтаҳо афкору эътиқоду тоифаи муташаббиҳаро ки парвардигорро ба махлуқоташ монан карда ва бо ин сабаб кофир гаштаанд рад менамояд ёздаҳум офаридагори бениёз ва рӯзидеҳи хастанашавандааст дувздм миронандаи бехавфу тарс ва зиндакунандаи бемашаққат ва хастагӣ мебошад албатта парвардигор мардумро ба ин хотир наофарида ки ба онҳо дасти ниёзмандӣ дароз кунад ё аз онон майли ҳамкорӣ ва кӯмак намояд балки онҳоро танҳо барои ибодату парастиши зоти покаш офаридааст ч тавре ки мефармояд наофаридам ҷин ва инсонҳоро магар барои ин ки маро бипарастанд алло таола ҳама махлуқоташро сарфи назар аз ин ки инсон бошанд ё ҷин парранда бошанд ё хазанда мӯъмин бошанд ё кофир ризқурӯзӣ дода хостаҳояшро бароварда месозад дар ҳоле ки ин амр чизе аз хазинаҳои мулкаш намекоҳад аз дасти аллоҳ субҳанаҳу ва таола калидҳои осмонҳову замин ва ӯ махлуқоташро дар соати муқарраршуда бе ягон хавфу ҳарос мемиронад ало таол да сраи зумар очд фармуд парвардигор мемиронад одамонро чун маргашон даррасад ва инчунин фармуд аллоҳ таъол аз корҳои анҷом додааш пурсида нахоҳад шуд вале онҳо ъне мардум мавриди пурсиш қарор мегиранд сӯрии анбиё оя бистсе ва ӯ рӯзи қиёмат мурдагонро аз гурҳояшон бармеангезад ҳамчуноне ки фармуд кофирон чунон пиндоштанд ки ҳаргиз барангехта нахоҳанд шуд бигӯ қасан ба парвардигорам ҳар оина барангехта мешавед сипас аз корҳои анҷом додаатон хабар дода мешавед ва ин амр дар назди парвардигор осон аст оаз ин рӯ бидуни машаққат ва хастагӣ рӯзи қиёмат ҳама мардумро баъд аз маргашон бори дуввум зинда хоҳад кард зеро бешаку шубҳа зоте ки замини мурдаро бо василаи об зинда кард бар зиндасозии мурдагон қодиру тавоност ҳамчуноне ки дар сураи аъроф ояти паоиҳоф фармуд ҳамчунин мебарорем мурдагонро шояд ки шумо пан бигиред ҳамчунин онзоте ки нахустин бор офарида қудрату тавоноӣ инро дорад ки дубора онҳоро зинда намояд ва ин кор дар назди парвардигор бисёр осон мебошад поку муназзаҳ аст парвардигор аз он чи ки кофирон мегӯянд хулоса ҳақиқатан алло субҳанау ватал аввал ва охир буда ҳамеша зинда ву поянда аст чизеро ки хоҳад анҷом медиҳад ҳақиқати зоти ӯро бо илму дониш шинохтан инконпазир нест ҳаргиз ӯро пинак ва хоб намегирад аз корҳои анҷом додааш пурсида намешавад вале мардум мавриди суол ва пурсиш қарор мегиранд